Ман дар Яман 7 сол кор кардам. Дар ин 7 сол ягон камбудӣ набуд. Нақс кор мекардем, нақс мисол ойликумоя мегирифтем. Ҳамин сол камтар мушкилӣ омад. Хайр, раҳмат ба давлати Тоҷикистону раҳмат ба давлати Русия, ки ба мо ёрдам кардану мо аз он ҷо хориҷ шудем. Раҳмати калон ҳамчун модар мехоҳам дар тамоми вазъият чӣ гуна буд дар Яман? Нақша ҳоли Худо медонад. Ҳоли ҳамин дам дам ки ман расидам. Бубахшед, дар Яман вазъият чӣ гуна буд? Вазъияте ки то ин вақт, то ин вақт, бале, то ин вақт вазъият нағз буд, бад набуд. Ҳамин ягон як моҳ шуд ки ҳамин хел вазъияти бад шуд. Табибоне ки табибони тоҷике ки дар он ҷо адои хидмат мекунанд, онҳо дар асорат буданд? Ҳастанд, ҳамааш буромаданд, ҳамааш буромаданд, бисёриш дар Москва монданд. Ҳамин самолёт бисёрӣ омадем дар Москва. Бо ҳоли чорум числои чорумда меомадем. Хуб, чанд муддат шуд ҷанг идома кард, шумо дар ҳамон ҷо дар варта мондед? Як моҳ, як моҳ мумкин. Дар ҳамин муддати ҷанг ягон бо аэропорт ба шумо таҳдид ягон чиз шуд ё не? Не, не, мо ҳамин автобус мо мебурд кор, мо аз кормо вай нестем. Моя нағз обеспечить мекарданд, моя кор автобус мебурд, автобус меовард. Лекин бомбаборон ки шуд, ҳама хест, ҳама гурехт. Яъне давлат ёрдам дод, раҳмат ба давлат. Худи шумо ба роҳати Ҷумҳурии Тоҷикистон рафтагӣ будед ё ин ки ба ёрдами дигар кас? Шартнома худтон баста будед ё ки аз тарафи давлат? Худам бастагӣ будам. Хай, пул дар кор буд, шуд, фарзанддор, хостам ки як қисм зиёдтар кор кунаму рафтам. Оё чанд нафари дигар дар Яман боқӣ мондан ай тоҷик? Аку боқимондаҳо чорум ки успеть кард омад. Ҳамагӣ чанд нафар будед? 100 кас будем. 100 нафар тоҷик? Ҳамагӣ не тоҷик, русу, тоҷик, узбек, интернационал будем. Лакин унҷа мондан одамое ки чорум числа уже мебиён. Тоҷикҳо будан хеле, акун ҳамаям ҳисоб карда наметавонам. Раҳмати калон ба давлат. Ҷое ки мо кор мекардем, ҳаҷҷа гуфтани айсана 3 соат гуфта, более-менее вообще ни стрельбы, ничего там нету. Единственные там, ну, такие слухи шли, то, что где военные части есть, где у них военные самолеты есть, там только обстреливают. А кто обстреливает, ну, не знаем даже. Не, не, наоборот, ҳамаму яманё гуфтан ки худатон монетун. Ҳамаш алҳамдулилла гуфта бихайр меша гуфта. Чанд муддат дар онҷо кор мекардед? Ман 7 сол кор мекунам дар ҳамонҷа. Охирон бор 1,5 сол пеш омада будам. Ҳам хел шуд ки ҳамамоно вай карсоде накӯ. Бисёри духтуро мо мондам. Баъд чӣ нақша доред? Бо мерам. Агар тинҷ бошад. А ваш контракт по сколько лет? У нас контракт каждые 2 года мы обновляем. Шумораи тоҷикон дар онҷо бисёр ҳастанд? Бисёр мондагиам. Чанд нафар тахминан? Тахминан аку гуфта наметавонам, барои ки ҳар як ҷоба ҳар хел количество одамош ҳастанд. Хуб, дар беморхонае ки шумо кор мекардед, чанд нафар тоҷик, духтурони тоҷик кор мекарданд? Ҳастанд государственный, ҳаст частный, вайо ҳастанд контрактор. Ҳозир бо занушу, аку ман хеле нафаҳмидам ки занушу контрактшуна тамом кардану. Мумкин худо гуфта чорум число бо самолёт мешавад гуфтан. Бояд биёям. Шумо шоҳиди масалан ҷанг шудед? Не, даже чашмом кати надидам. Дар минтақаи шумо буда ҷанг набуда? Не, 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 не. Ман просто ҳамхел шуд ки ман отпуска навистаму шаҳри Сана омадам, харид ба аку ҷои худам рафтанӣ будам ки баъд гуфтан ки ҷанг сар шуд. Аихе ки ман чашмои худам кати надидам. Дурӯғ намегӯм. Чанд нафар ҳозир ба сафорат омаден? Ман даже намедонам, мумкин тақрибан Душанбе омадагӣ мумкин 20 нафар. Аку ҳисоби ман кардем, мумкин 20 нафар. Аку Хоҷанду ба Қирғизистон буда намедонам, ҳар ҷо ам хеле 20 нафар фақат. Савол доред? Хуб, боз ҳаст сару садоҳое, ки духтурони тоҷикро ҳатто ба асорат гирифтанд. Шумо ин хел буд ин воқеа? Ако и аймо дуртар, тақрибан мумкин 5 соат тарафе ки мо ҳаҷа кор мекардем, 5 соат дуртар буд. Лекин ҳаст, ки ҷойшон бедуино гуфтани одамош ҳаст, местные есть, горные. Местный ошон мегӯн, ҷудоям приветливый одамо, лекин горный ошона ман надидам, дурӯғ намегӯм, ки гуфтанд, ки ҳамхевая гирифта, сабабшона нафаҳмидам. Хуб, ягон нафар духтурони тоҷикро ба асорат гирифта буданд дар таҷаммӯи худи ҳамон шаҳрҳои Яман? Фақат Мариба, Мариб гуфтани, айсана 5 соат, мумкин 4 соат раҳаш дуртар, ай ҳамунҷа ҷое ки горди бедуино гуфтани одамо, ҳамуно фаҳмида будам, ки гирифтам. Чанд нафар? Аз шаҳри нав ё Саросиё гуфтан, як нафар, и то мумкин вай тақрибан 2 сол пеш, мумкин 1,5 сол пеш буд. Як мусафиди 63 сола буд. И баъд анами занака Гулбора, ман намедонам, просто фаҳмидаги ману тамом. Духтурони тоҷикро дар Яман ба асорат нагирифтанд? Не, не, духтурои тоҷик, узбек, рус, ҳамашон ба фирҷа мегарданд, даже ҳеҷ намегум.